алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хушомаден ҳамакаса ба канали ман. Навора субҳона саҳр шуд. 5 дона тухмро бо ҳамроҳи каме намаку пиёз ва помидор майда реза карда ҳамроҳ мекунем. Дар сковородка каме равған мекунем. Як қошиқ равған тамом. Сковородкада анамихел мепазад, болоша мепӯшонем. Баъд амихел мегардонем. Дигар тарафшам камтар бояд паза, пухтагие кам мемондагие. Ман ду тақсимиш кардам ки осон шава тоб доданда, барое ки мешкана беҳад нозуки хеле мулоими бамаза ҳай духтаро тайёр кунем. субҳонаи осон ва болаззат. Куда ҳами беҳад маъқулай. Ай ҳами фақат тайёр мекунам. ин аллакай тайёр шуд. Ҳам тез мепаза. Раҳмат дӯстони азизи ма барои иқа лайку комментариҳои бениҳоят хуб навистанатон. Бениҳоят шод шудам. Ҳар як тайваи ма хондам, чанқа баҳру бол гирифтам. ҳазор раҳмати калон. мегӯм ку беҳтарин инсонҳо дар канали ма ҳастай. бо ма мотиватсия гирифтестам. ҳар як сухани беҳтарини шумода. худованд нигаҳбонтон боша. дӯстони азиз, имрӯз распаковка меваҳай клубника овардиам. Кай клубнико чишидаи клубникои заминиям қаширини хушрӯвай. Ина гелосо хушрӯи бад неки. Калон. Бу болгаринем хали фақат сабзаводу меваги овардия. Распаковка. бодирингои свежие сахтаки хушрӯям духтарои радме. Бодиринг, болгариёи сабз. занҳои азиз, меҳнат шараф аст. касе ки меҳнат мекуна бо пули ҳалолии худаш як чизи худша мехара, як давлатай. барои ҳар як зан чанқа орзуҳое ки дорем амалӣ мегардонем. ширкати атомӣ ба мо ҳамин хел шансҳоро додагие ки мо кор кунем. худованд гуфтае аз ма баракат, аз шумо ҳаракат. ҳаракат ки кади баракатша иншолло мебинӣ. дар тамоми давлатҳо ширкати атомӣ номери якай дар ҷаҳон. дӯстони азиз, корш осонай духтаро. ай хона набаромада кор мекунем. вақти зиёдитона намегира. кори хонара мекунем. фарзанди майда дорен. ҳам нигоҳу бин мекунен, ҳам кора пеш мебарен. соҳиби маоши ҳармоҳа мешавен. вақти духтаро дур омаден, кор карден, меҳнат карден, кӯшиш карден, маошо аз 100,000 рубл боло мешава. плюс бонус мегирен, туҳфаҳо мегирен. беҳтарин корай духтаро. ҳеҷ вақт пушаймон намешавен. номерои рӯи экранда нависен, регистратсия шавен, кора пеш барен. анами хел зиндагитона худтон дигаргун мекунен духтаро. кӯшиш карден аз худтон вобастагӣ дора. витаминҳои беҳтарин дора. биодобавкияй барои асабай, барои стресс, барои дарди ҳамаи узви бадан дору дора. духтаро ҳаму биодобавкияй бениҳоят фоидаш калонай, ҳам безарарай. барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ ҳамашда дору дорам. барои нигоҳубини рӯй бениҳоят кремои нағз дора духтаро. рӯи экрана номерои наставники беҳтарина мондагием ки муроҷиатш кунем. бо маълумоти пурраро барои шумо мефаҳмона. ҳамроҳуш кор мекунен. беҳтарин корай. дӯстони азизи ман, тарзи тайёр намудани меренгови рулет бисёриҳо хоҳиш карда буданд. ина бо хоҳиши шумо тайёр кардестам. ба мо лозимай 6 дона тухми средни духтаро ма истифода бурдум. 200 грамм белок шуда. нами сафедии тухм 200 грамм шуд. 6 дона тухм буд. 13 қошиқ шакар 255 грамм мешава. баъд каме лимони кислота ва намак. ним қошиқчаи духтаро намаку ва лимони кислота. хоҳен оби лимон ҳамроҳ кунен. ба миксер лад мезанем. камтарам хел сафед меша. камтарак рангаш дигар мешавад. баъд ҳамроҳ мекунем шакарро. шакар 13 қошиқай камакӣ ҳамроҳ мекунем духтаро. яки ябора намекунем. ба миксер лад мезанем. коса қоқ боша ҳатман. бо ба салфетка як бор дига қоқ кунем ки пластмасида тайёр кунем. руғанияй всё равно бушвенам. як салфеткаи қоқати бо тоза кунен ки ҳами ай ҳисоби ҳам хали бисёр вақт сахт намешава ҳами сафеди тухм. ин савол бисёри бадай, ба ҳамин хотир ҳозир бо гуфтам. вақте сахтак мешава, як қошиқ кукурузни крахмал
инамҷа мондум бинен духтаро инам хеле ма истифода бурдистам фарқ надора чӣ хеле боша мешава кукурузни крахмал. бо каме дигар лат мезанем 1-2 дақиқаи дигар тамом тайёр мешава безеи барои меренгови рулет. дар лист духовкаро пешакӣ гирён кунен дараҷаи 150 да 30 дақиқа 30 дақиқада мепаза. Болош камтар цветаш хеле бежевӣ мешава. Ами ранги болош бежевӣ мешава, дарунаш мулоим мемона. Бояд дарунаш қоқ набоша духтаро, бисёр напазинша. Ами болош камтар қоқ шуд, дарунаш бояд мулоим боша. Тайёр шудаги аллакай мефаҳмем, ба дастон мерасем ки қоқай болош тамом, рангшам камтар дига мешава. болош да хоҳем писта пошен, нахоҳед напошен. И бо хости дили худтонай духтаро. бодомам боша амхе ба корча майда кунем, болош да пошен мешава. И вариантчам. Ина пухта 30 дақиқа дар ҳарорати 150. Инам хел камтар бине рангш дигар шудагие. Ба анами тарз мегиренша. Тагижда шумо агар надошта бошен тефлоновая бумага, коғазои кондитери ҳастай, ай ҳамо истифода барен. баъд кремша фарқ надора чизе ки дорен кремаш мешава. духтаро бисёри бад намекунан креми ира. Ма крем доштам дар холодильник, дар морозильник мондагӣ будам. креми тайёр буд, қаймоқ ва сливки шеф дукат бо ҳамроҳи сӯшони молоко буд. аз зиёти креми панчо буд, дар морозильник монда будам. баъд камтарак ки дар кор буд, дига дарунашда крем накардам. ҳозир барои болош тайёр мекунам. дарунашда хоҳен банан монен, хоҳен ина малина, хоҳен клубника. Ман клубника ки доштам, бо клубника тайёр кардам. дарунашда фарқ надорад духтаро, чизе ки бошад джемам боша мешава. варианти худтона бинед, чизе ки дошта бошед ай ҳамо истифода барен. Ман бо шеф дукат бо камтар дига крем тайёр кардам духтаро. ина барои болош, ороиши болош. чӣ мевае ки боша барои ороиш мешава, барои худтон тайёр мекунед. ҳамин клубника ки буд, ҳозир ман ба ҳамин клубника кардам, камтараки баргакҳои пудина мондам. дар канали ман буд, гарчанде ки буд меренгови рулет, вай 2 сол пеш буд, бисёриҳо хоҳиш кардан, бо хостам ки хай як бор дига тайёр кунам бо и тарзаш, хел меваш дигара. ӯ зимистона варианташ буд. мевои хеле клубника набуд, бо киви бо вай кардам. мандарин қатъ карда будам, апелсин. ана хостам бо клубника кунам. чӣ мевае боша меша духтаро. муҳим ам хел тайёр кунен, осонай, бо лаззатай, ҳам хел лаззатшда гап нестай. беҳад мада маъқулай ҳами меренгови пауло ва ҳами безеҳои нем хали меренгови француз ки ҳама ҳамё ман ки шириния нағз мебинам, мада маъқулай. боз тайёр кардистам як намуд хӯриш бениҳоят болаззатай. ҳозирда қуллаяй барои тайёркунӣ ҳар яки мо, барое ки бодирингои тару тоза боромадагиай, капуста ҳастай, ҳамаш хеле зинда, бениҳоят болаззат. хоҳарак хоҳиш кардан, як хоҳарҷон. капуста мегирем, ҳам хел реза мекунем майда. баъд зелёни горошек дар кора, майонез, 2 зубчик чеснок, бодиринг ва укроп. баъд намак камтар мекунем. духтаро худтон бубинен ки оилатон бисёр боша, бисёр тайёр кунем. ман ба ҳамин миқдоре ки ҳозир тайёр дорам барои мо кифоя ҳай. ҳам инами хел бодирингорам бо шакли борика ки хеле тунну как реза мекунем, барое ки ба мисли ҳамин капуста боша. бодирингорам реза кардам, чеснока ва чеснокзаронак мегзаронам, барое ки майда карда хушрӯ мегзаронаш.
тамом духтаро ҳичи намерава, ҳам салати бениҳоят болаззатай, ҳам вақти одам бисёр намерава. Ҳаматон тайёр карда метонед. Фоиданокай, ҳамаш сабзавотҳои витаминдор. духтаро савол доден ҳамун бижутерия заказ кардаги мара ба мисли позолочния да рангш дигар намешава. Ай ки ҷо заказ карден чандинҳо навистиян, ай ҳами сайти Алиэкспресс янгам заказ кард зани акам 1000 рубл шуд ҳар сеш, ҳам скидка будай чӣ будай, ҳамун вақт арзон будай, барои ки хичондам заказ карда будан ӯ вақт камта қимат буд, мада арзонтар заказ кардан, ҳами хед дромадан сайда ки ҳамун вақт арзон буд. баъд заказ кардан дер омад, не ки ҳами сайт дер меомадай, қариб 2 моҳ пеш буд ман заказ карда будам, нав омадай, дери баъд шуд. хай ба ҳар ҳол хушрӯҳакай ҳичи намешава, дасти духтараш да ҳастай браслеташ умуман рангш дига шудагӣ нестай. ман ай ҳами ҳисоб маъқул мешуд ки ҳичи нашуд, инам кӯдаки майдачи хеле дастша да даҳанаш мекуна, мерасона, ҳарчида дигар намешава. кӯдакора ҷои мехостагишон овардем, космоленда иҷа духтаро ҳозир адресшам мегум да кадом тарафай. ай ҳами гулистон камтар поёнтарай, айда тарафи дасти рост як доми навай, таги доми навдам хе космолен калон кардаги навистагиай, ҷои дилхушии кӯдакон. бениҳоят маъқулайшон ина ҳавас кардан овардем. ами 3D-да фақат иштестиян, ҳичи намефорашон, ами 3D-да живой дидестиян. ишда мешнем ҷа 3 та 3D, ҳар сежда дубори 6 да ҳамаи чӣ дора духтара, уста ҷои кӯдакои майдадам дора. бениҳоят зур буд, маъқул шуд кӯдакода. рафтестем хона духтаро, шаб буд рафтем, инак аллакай хона рафтестем, камтар боша бо барои дилхушӣ подписчиком раҳора мекунам аз ватани азизамон ки тамошо кунед. бениҳоят ватанмон дигаргун шудагиай, ҳам хел хушрӯ шудагиай. дар шаби аки иҷада лабавои мошин чиркин буд, хеле камтар чангу хок доштак, ай ҳамун ҳисоб сиёмка хеле тозаи хушрӯ нестай. агани ай пеш ира ҳоли ягон рӯз пиёда бирам ҳамун нӯбат шумода я навор кунам барои дӯстони азизе ки дар ғарибиен. бениҳоят хушрӯ ай пеш. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад, дар куҷое набошен, саломат бошен дӯстони азиз. иншоалло кӯшиш мекунам ки беҳтарин наворҳоро барои шумо пешкаш кунам. подписчикомда ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунен. ман мехоҳам ки бисёртар аз ҳар хел видео кунам ки интересни шава шумода ки бо шавқ тамошо кунед. саломат бошед. мусиқира кам гуфтем, мусиқира камтар мондам ки бо гап занам қадди шумо.